рӯз ба хайр, тамошобинони азиз, подписчикон, ба ҳаматон салом. Имрӯз мо тарзи духтани попур дар гиребони куртаро нишон медиҳем. материали мо паплин аст. Гиребонашро аз трикотаж мегирем барои давидани материал, то ки дар сарамон биғунҷад. барои ҳамин материалаш бояд медавидагӣ бошад. Трикотаж гирифтем. гиребонашро чен карда истодаем. 12 сантиметр чӯкӣ гиребон бошад. наҳози мебурем. сари китифаш 3 сантиметр. тамошобинони азиз, агар ки хоҳен духтаншам нишон битум, подписатся кунен, бинависен комментария, то ки ман бифаҳмам ки шумо мехоҳен тамошо кардан. барое ки нигоҳ мекунам просмотри куртадӯзӣ камай, фақат попурра тамошо мекунанд. барои ҳамин ман духтана нишон наметам. дӯстони азиз, раҳмат барои дастгириётон, миннатдорам. як ғайрати дига кунен, ҳамин канали ман пеш барава, то ки қафо мондай, хеле қафо мондай. пеш баравай 1000 подписчик шем ақаллан. канали ман фоиданокай барои занои тоҷик, барои занои хонашин, ки як ҳунарра ёд мегиранд. на танҳо попурдӯзӣ, ман бисёр чизҳо дар ниятам ҳаст барои шумо нишон битум. кӯшиш кардестам. сабаби дер партофтани видеом дар инае ки мо дар мавҷи интернет сустай, барои ҳамин дер мепартовам видео. ман мехоҳам ки барои шумо видеои нав ба нав партовам, не ки ҳамин видео дер мегзара. ҳоли ӯ куртаҳои попурии сирх, попурии чакан духта будам, ӯвора бидӯзам, тайёр кунам, нигиношона бичаспонам, баъд ӯвора бо як бори дига нишонтон метавам. дар инҷа боша ман расми барг кашидам дар гиребон. наҳози дар материал утук мекунем, мечаспонемш. баъд попурзаниша нишон медиҳем. ба тамошобинои наве ки ба канали ман меҳмон шуданд, хушомадед мегӯм. раҳмат барои дастгириётон. подписатся кунен, лайк монен, фаромӯш накунен. иё ҳамаш мода даркориянд. соат пур мешавад. мода илтимос дастгириро фаромӯш накунен. ана ман инҷа утук кардам материала дар флизелин. ҳозир духтанша сар мекунем. ана инҷа дар риштара анами хел мекашанд, мебуроранд айдрон. риштакашӣ ин нисбат ба мошинҳои дига қинай. и духти попур қинай. агар камтарак хато кунӣ, тарзи дига хел мерава, безеб мешава. барои ҳамин хела кӯшиш мекунӣ ки баъд дастат рост шававу попурзаниро ёд бигирӣ. ростӣ аввале ки мошинаро харида будам, хела қин буд. ман ку мошинаро харидам, баъд оператсияда ғалтидам, не ки қин буд. ҳамин як моҳи шиштан духтан намефаҳми ҳичира. ман ягон устод надоштам дар ин мошина. худам айдили худам ёд гирифтам. барои ҳамин ман дар қини баъд ғалтида буд. дар интернетам набуд ки ман тамошо кунам, ёд бигирам. попурдӯзӣ бисёр нозукӣ бисёр дорад. агар ки камтар қин битова одамда мепартояш. дарздӯзиам қинай, не ки ӯро кандаш мешавад. агар дарзат хато биравад, тез мерава мошина. бо кандан, бо айса чӣ кардани қинтаракай. барои ҳамин мегӯм ки ин нисбат ба духтан қинай. хай дӯстони азиз, дастгириро фаромӯш накунед. то видеоҳои оянда.